бораи ҳуқуқ ӯҳдадорои худ, дар бораи оила чӣ гуна ниҳод аст дар ҷомеа, бояд корҳои фаҳмондагиро бештар баранд, ки то ин ки онҳо то бастани ақди никоҳ пурра омода бошанд, пурра фикр кунанд, тафаккур кунанд ва оиларо барпо кунанд. сабабҳои ҷудошавии оилаҳо бениҳоят гуногун мебошад. Пеш аз ҳама ин ҷанбаҳои психологӣ, масъалаҳои манзилӣ, масъалаҳои амин муҳоҷирати меҳнатӣ, яъне яке аз аъзоини оила хусусан агар шавҳар ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта бошад, ин ҳам таъсири худро мерасонад ва ҳамчунин шароити пасти иқтисодӣ. шавҳарам кор намекард, бисёр менӯшид, зиндагим вазбин буд. ҳамаш ба тоқат када омдам, баъди фарзанддор шуданам, ман гуфтам ки мана фарзанддор шудам, ҳамин фарзандаша дида ҳамин арақхӯриша мепартофтагист, ягон падариша ва иша эҳсос када кор мекардагист. гуфтам не, ин хел нашуд. ҳамун чӣ хел буд, ҳамин хел давом кард. лекин ҷудо шудан ӯи манда набуд. Мегуфтам ки хайр, як рӯз нағз мешудагист, ҷудо шуда чо мекунам. Лекин нашуд, ҳаракат кардам, нашуд.